дар Тоҷикистон иди Саиди Қурбон рӯзи шанбаи 9 июл гузаронда мешавад. Дар ин бора аз бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои мақомоти иҷрои ҳукумати давлати шаҳри Хуҷанд иттилоъ доданд. Намози иди Қурбон дар масоҷиди саросари кишвар соати 6 муқаррар карда шудааст. Чӣ тавр иди Саиди Қурбон тибқи талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо гузаронида шавад. Дар ин бора Муҳсин Миркамолов, мудири бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои мақомоти иҷрои ҳукумати давлати шаҳри Хуҷанд ба мо иттилоъ дод. Дар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзим анъана ҷашну маросим рӯзҳои ид онро онҷо омадааст ва бояд читӯр гузаронида шавад гуфта шудааст. Ин қонун ки аллакай имрӯз зиёда аз 15 сол бешаваду фаъолият карда истодааст, мардуми худ мардуми мо аллакай дарк кардан. Ба ҳар ҳол бо аз ҷониби комиссионҳои маҳаллӣ, раисони кумитаҳои маҳалло, масъулини дахтор корҳои фаҳмондагӣ гузаронида шудааст ки то ки ба зиёдаравӣ дар рӯзҳои ид ба зиёдаравӣ, яъне дастархони баланди зиёдаравӣ нарафта, хоксорона чӣ ки дар қонун омадааст, дастархони хоксорона оросанд, то ки аҳли оила як ид будагӣ дастархонаро ҳис карда худошон танаввул мекунем мегузаронанд ида. Ки бояд чӣ гуна қурбонӣ кунад? Дар ислом чӣ гуфта шудааст? Яъне киҳо қурбонӣ карда метавонанд ва кадом намуди чорво барои забҳ дар ин рӯзи муборак иҷозат дода шудааст? Дар ин масъала раиси шӯрои уламои дини вилояти Суғд ҳоҷи Ҳусайн Мусозода ба мо иттилоъ дод. Касоне ки соҳиб нисоб ҳастанд, яъне пули онҳо ба ҳамон нисоби закот расидааст, онҳо воҷиб аст. Лекин барои одамоне ки онҳо камбизоат ҳастанд, доро нестанд, қурбонӣ кардан воҷиб нест. баъзе одамон акнун барои он ки ҳамсоям қурбонӣ кард манам кунам гуфта қарз гирифт қурбонӣ кунад, қурбониш қурбонӣ намешавад. ва қурбонӣ мана мешавад аз гӯсфанд, буз ва гов бошад. барои 7 нафар метавонанд ки як говро қурбонӣ кунанд, гов агар 2 сола бошад. яъне нафароне ки зиёда аз 25 000 сомонӣ зиёд маблағ доранд метавонанд дар рӯзи иди Қурбон забҳ ё ба нафарони эҳтиёҷманд закот диҳанд. ҳамчунин мувофиқи меъёри қонунгузори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, агар санаи ид ба рӯзҳои истироҳат шанбе ё якшанбе рост ояд, рӯзи дигари корӣ ҳам рӯзи истироҳат дода мешавад. аммо дар иди Саиди Қурбон чӣ гуна аст? оё мардуми кишвар истироҳат мекунанд? мутобиқи моддаи 3 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, рӯзи иди Қурбон ҳамасола дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси қарори шӯрои уламои дини Ҷумҳурии Тоҷикистон ки онҳо ҳамин рӯзи иди Қурбонро муқаррар мекунанд, рӯзи истироҳат эълон карда шудааст. аз ҳамин сабаб дар Ҷумҳурии Тоҷикистони мо рӯзҳои 9, 10, 11 ин рӯзҳои истироҳат. рӯзи шанбе ки рӯзи иди Қурбон ҷашн гирифта мешавад, ба рӯзи душанбе гузаронида мешавад. нафароне ки дар рӯзи ид ба кор ҷалб карда мешаванд, тибқи талаботи Кодекси меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон музди маоши дукарата, яъне ҳангоми кор дар рӯзи истироҳат ба онҳо дар ҳамон рӯз маоши дукарата дода мешавад. ин ҳам дар корхонаҳои шакли фаъолияташон хусусӣ ва ҳам давлатӣ амалӣ карда мешавад. ба иттилои раиси шӯрои уламои дини вилояти Суғд ҳоҷи Ҳусайн Мусозода, бояд ҳар як шахс дар рӯзи ид худашро тозаву озода намуда сипас ба намоз раҳсепор шавад. табрик намудани дӯстону наздикон ва ёру пайвандон низ як анъанаи идона ба ҳисоб меравад. гузориши Саид Мухтори Саид Анвар, Меҳрангеза Абдуаҳад барои барномаи иттилоотӣ Хабар.